яке аз мавзӯъҳои аслии мулоқоти эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон бо Ашраф Ғанӣ раиси ҷумҳури Афғонистон таъмини амният ва роҳҳои ба даст овардани сулҳ дар Афғонистон буд. ҷонибҳо зикр карданд, ки ноамнӣ дар Афғонистон таҳдиде барои кишварҳои минтақа, хусусан кишвари ҳаммарзи Тоҷикистон аст. мо шабу рӯз дар паҳлӯи мардуми Афғонистон аст. сулҳу суботи комили пойдори Афғонистон ин сулҳу тинҷии оромии ваҳдати миллии Тоҷикистон аст. барои кули минтақаи Осиёи марказӣ мо ҳар чӣ ки аз дастамон биёяд мо кӯмак мерасонем, дастгирӣ мекунем ва кӯшиш мекунем ки агар зӯрамон нарасад кӯмак карданда зиёнамон нарасад. мулоқоти Ашраф Ғанӣ бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 29 март дар душанбе баргузор шуд. дар суҳбатҳои расмӣ барои матбуот ду тараф аз ҳамкории хуб гуфтанд ва барои рушди равобит ибрози умед карданд. як баҳси муштарак байни 5 кишвари Осиёи марказӣ Афғонистон, Покистон ва Ҳинд зарур аст то мо битонем заминаи проҷаи бузурга фароҳам кунем ва дар ин бахш хосатан хати оҳан, файбер оптик, шабакаи файбернурӣ ва интиқоли барқ ба миқёси бисёр бузург зарури аст. бандироғуна бартон табрик мегӯем. раиси ҷумҳури Афғонистон гуфт: мо аз тарҳи Каса ҳазор ҳимоят мекунем. хоҳони ҳарчи зудтар сохтани роҳи оҳан ҳастем ва барои кӯмаки Тоҷикистон ба таҳсили ҷавонони Афғонистон сипос мегӯем. раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар навбати худ аз тасмими сохтани пули ҳафтум байни ду кишвар ва сохтмони хатҳои баландшиддати 500 киловаттии интиқоли барқ аз Роғун ба шаҳри пули хумрии Афғонистон хабар дод. дар интиҳои мулоқоти ҳайатҳои Тоҷикистону Афғонистон 5 санади ҳамкорӣ дар бахшҳои сиёсат, амният, иқтисод, тиҷорат, энергетика, фарҳанг ва нақлиёту транзит ба тасвиб расид.